Ҳамада салом алейкум, дӯсто. Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо. Ин рубрикаи хайрия. Фаромӯш накунен лайка. Оғоз мекунем барномаро. Хайрия яке аз беҳтарин амалҳое, ки шахси мусалмон метавонад анҷом бидиҳад, чие? Албатта ки сафар ба хонаи Аллоҳ, ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. А нафароне, ки имконияти иҷрои ин беҳтарин амалро доранд, чӣ кор кунанд? Ин беҳтарин шанс аст. Муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия, тамоми услубҳоро ба шумо мефаҳмонанд. Ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтонро зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. Марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат кунед. 185% боварӣ қатъия, дӯсто, муроҷиат кунед. Хайрия чӣ нависдагия, бигӯен, ман шуморо бифаҳмонам. Инем поёнашда видео, викл видео навистагиай. Биҷиқен амура. Ина ҷиқидам. Чӣ биромад? Выключать трансляцию. Включать биҷиқен. Биҷиқам амура? Бале, бале, раҳмати калом. Ҷиқидамшо. Хуб, тамом, ҳозир ҳоло метобен. Ҳозир ман майхмай даргирон кардам. Салом алейкум як бор дигар. Ассалом, нағзен, ака, созен, саломатитон созен? Мо гуфтум хонаи ҳамсоя бира. Акаҷон, мо айрӯи ами се фарзанд дорум, барои ами ба шумо муроҷиат кардам, ки ами се фарзанд дорум, дуташ маъюбан. Духтарчам ина, ина нишонтон, ина духтарчам, ака, рӯзи дароз ами хонада мешина. Ин маъюбай, гап намезана. Иш бачама, иш синф панҷа, духтарам синф панҷа, ака, иш синф се. Ҳарч мактаб намеравам, памперс мепӯшонам шавай рӯз. Ин майдакима яксолу 2 моҳа. Бо ба ами наздикӣ, ака, мардакам нобуд шидам, шавҳарам аз дунё гузашт 13 октябри 2024. Бемории саратон шид, ака. Се бор оператсияш кардем, дига соз нашид. Хай, хай, гузашт, рафт. Ами кӯдакон бо маззашон баъди мардакам гирехта, акаҷон. Хай, гап намезанам, мактаб намеравам. Хай, берун меравондан, кам-кам бозӣ мекардан. Ай рӯзи оташ нобуд шидам, духтарчам меларза, ака. Хай, гуфтум, оли соз меша, соз меша. Шароит надорум, акам, пенсия меёрам, мегирам, ҳарча 1100 сомон ма мегирам. Ами се кӯдакама ба 1100 сомон, ака, рӯз ма газарондестам, худо медона. Худам шавай рӯз памперс мисол. Баъд ҳамин даст пош меларзид, аҳамият надодам. Хай, соз меш, соз меш. Як рӯз ҳуш рафтак, ака, ҳуш рафт. Скорый фарёд кардам, омад, гуфт, кира касал қапидестай, ранги инсулин гуфт, чӣ гуфт, суди грамтари инсулин гуфт. Баъд поликлиника рафтам, о поликлиника рафтам, роҳхат навист, ки ҳар душа бар банисада хок Душанбе гуфтан. Ман шароит надорам, акаҷон, чӣ кор кунам? Баъд хестам, банисаи Норак рафтам. Худо баракатшон, тами духтурои Норака, главврача ёрдамон кардан. Хай, капель уколшон кардан, ки не соз нашидам. Ба гуфтан, хай, Душанбе барен. Нами ӯ ҳафтаи баниса ҷавоб шудам, ака. Кӯдакам ами мешина, рӯзи дарозия мехезе, қара мегарда, ки даст покош меларзад. Ҳар рӯз ҳуш мерава, саҳриё даст пош меларза, ҳуш мерава, қаместа бад, ки боз соз меша. Ишам иш ами гап намезанам, мактаб мерав, шаво хов намерав иш, ака. Ами соат ду, се, чор меша, ку хов нест. Ба 5-6 саат ховш мебаря, 2 соата, ки уже асабо харобай. Баъд мехезем, трезома зада шикаста ина, кабутова. Агар трезом шикастагиам мешиканем. Телевизор надорам, ака, мехоҳам я телевизор бихарам. Ай ҳамин шароити қимудана наметавонам, ака, я телевизор харида, бовар кунед. Хай, чӣ кор кунам, ба кӣ муроҷиат кунам? Хай, ҳамсоён, худо баракатшон, то одамои нағзан. Хай, ягон камкам ёрдам мекунанд. Яташ уруса кучид рафт, пардаша дод ма, мисол, ним пардара дод ма, я дигаш дарошкоҳоша кучид рафт, додаг ма. Хай, нем хеле ёрдам мекунанд. Я ҳамсоя нуна дрой мекуна, авқот нем хеле. Дигар зурум нарасидест, акаҷон. Ба и ду фарзандама калон кардан уже наметавонам да, ака. Ба худо, бовар кунен, нави 1100 сомон мегирам, намедонам чӣ бихарам. Шокашона бихарам, хӯрданашон мемона, хӯрокашона бихарам, шокашон мемона. Намедонам чӣ кор кунам, ба кӣ муроҷиат кунам. Баъд ами дар бораи шумо гуфтан, ака. Хай, гуфтам, ҳизо мекашам, хай, баромад мекунам, мегум, ки ами мардум битонанд мара кӯмак кунанд. Ами кӯдаки ма, духтур гуфт, ки агар лечение накунӣ, апа, ами одат мекуна, гуфт, ба дига ами мерава, гуфт, ҳозир сари вақтай, гуфт, нав ами хештестай, тавбатш ки, гуфт, соз меша, гуфт, ами ҳуш дига намерава. Ами оташ фақат мегуфт, шароит дошта бошам, пул дастам да бизана, мебарам ши ягон давлати дига, хай, яке ягор беҳбудӣ шава. Дига худаш маззаш гирехт, ака, маълим буд, нобуд шид, мард бо рафти, нагузашт, мондем мо дига. Ами вақте, ака, ами очат нобуд мешида ё мардак нобуд мешида, ку, ака, бесоҳиб мешида. Ман қара худам фаҳмидам, ба худо. Хай чихе бугум гапи рост охотам нава пираска дига дар хона хоҳарошу доранд, додарам нава хизмат омад, нав Россия рафта. Баниса да хор рафтам, ҳеч ка намеояд хабаргирӣ акам. Банисаро гуфтам, ман ҳеч ка надорам, мара хабаргирӣ биёя. Ма даим баниса нуну ов додиам, бовар кунед ака. Бале. Мефаҳмтон, зиқ нашед. Кӯдакон калонак шидан, ҳарчи мефорошона бихӯранд, наметавонам харида ака. Ман ҳеҷ ҷода кор карда наметавонам. Ҳар памперс киро бугум ёра нигоҳ кунам наметавонам. 1100 сомон қати наметавонам. Оли айрӯи ҳами сағирапулӣ гуфтанд, ота айрӯи сағирапулӣ ака ҳами кӯдаки майдаҳа кумда пенса бачи мекардиан, туғрӣ мекардиан, гуфтанд и ҳардуш маъюбам пул мегиранд, иёра наметем, ҳисоб намекунем. Ман ҳами кӯдаки майдаҳакда гуфтам пенса туғрӣ мекунем. Оли туғрӣ кардам ака насиб. Наметавонам рӯз магазронда ака. Як пули свет мегирифтум, ам пули свет мам надодестен, моҳи август буд шид. Дига моҳи амо август то ҳозира туғрим накардиан. Нами банисада хор рафтум, коғази камбизоатӣ гуфтан, ман гуфтам надорам, меган чӣ хел надорӣ? Рафтум охир гуфтум моҳи август тамом шуда буд, мо овардам додам шуморо, марда ки ман зинда буд, то ҳозир шумо назгаронде, не апа намеояд дига. Охай ман ҳар рӯз пеш шумо омада бирам ака, барои як коғази света даже наметаҳанд. Бирам жалоб кунам, меган ки омад даъво кард. Ки ҷо бирам, кира бугум? Не, даъво кунен, чӣ ба намекунен? Агар дар ҳоле ки ҳаққен, даъво кардан дакора. Хай оха акайна ӯ рӯз рафтам, гуфтам хай оли роид мекунем, метем та бира. Не, иҷа як гап ҳастае ки ҳар як ҷо коргар дора, ҳар як ҷо коргар дора ва бояд ҷавоб га. Агар ҳамин назорат накунанд, кор соз намекунанд. А назората дар кадом ҳолате мекунанд, ки дар бораи гуноҳшон дарак биёбанд? Дар бораи гуноҳ аз куҷо дарак меёбанд? Дар ҳолате ки як кас муроҷиат кунад, як кас даъво кунад. Ҳастай ҳама ҷо одаме ки ҳами кори худша соз намекунад, пинҳон мекунад, мерава. Одами нокора дар ҳама ҷо ҳастай ку. Ҳами стройка, стройка нигоҳ мекунӣ, як каса кор да мегирӣ, чашмат агар реб шид, кор намекунад. Ҳамин хелай. Хай рафтам, гуфтам, гуфтан оли ҳами феврал да туғриш мекунем, апа меёра метем, та даъво нака. Хай намихели. Ки ҷо бирем намедонем. Чанд бор рости гап нафаҳмидам. Дар кадом минтақа зиндагӣ мекунед? Мо ҳамин шаҳри Норакем ака, Тоҷикистон, ҳамин шаҳри Норак. Шаҳри Норак. Хоб. Бале. Бовар кунед ака, зурум омад ба шумо муроҷиат кардам, набошам. Хай чӣ хела ҳами зиндагӣ. Хай на як кас охи як игардак меша, орда меёран, руғана меёран, ки оха ман то чанд қа мехӯрам ака, набигин хитон. Ё я ҳамсоя меёра, овқоти меёра, охи ёра лечение кадан дар кор. Хай охи зурум нарасидест ака, бовар кунед наметавонам шароит. Ҳамчунин и камераи ма пауза шид ку, хаям хел гап мезанем. Ирӯз запись бисёр доштум, пур шида флишкартам, вай пауза шид, хаям хел гап мезанем, и запись мешава, овозум всё равно запись мешава. Ана як гапае ки мушкилии шумо бале дар ҳаминае ки ман ира худам мефаҳмам, яъне чиша ки шумо дар ҳолате қарор дорем ки шумо худтон даже кор карда наметавонед. Мушкил дар наметавонам. Шумо бастагиен, да бигем, бебанд бастагиен шумо. Ман мефаҳмам. Бовар кунед акама магазин рафта наметавонам, хоҳаром шу доранд, чизора мекунам ки биёям кӯдакҳои маро нигоҳ кунам, бозор бирам, я орда руғана, мисол як памперса, я мисол я йогурта, я чӣ мефурӯшона, я чӣ ба маззашон мефурӯшанд, наметавонам харида. Ака бозор магазин медурам, як рӯз рафтам чанд чи гирифтам, гирифтам, ҳисоб кард, пулша гуфт, гуфтам оқа пул надорам. Хеле апа пулат камай чида мегирӣ? Айзома мурдам ака. Хай намерасона пулам, чӣ кор кунам? Кӯдака йогурт мефурӯшад, метан қаймоқ, колбаса, наметавонам харида. Киро бугум ака, бо ина гуфтаестам ака, охи чӣ кор кунам? Бугум кор кунам, охи наметавонам. Ёро ки нигоҳ мекуна? Ждат мекунӣ, нигоҳ мекунӣ ки айдарам ки як кас будроя буда ки мада як чӣ биёра ака, бовар ки ба худо. Бале, бале, мушкиле. Худо баракатон ҳамин шуморо амртона дароз кунад, хортон накунад. Дар бораи шумо гуфтан ма чанд кас гуфта буд ака, ку бовар кунед, низо кашидам, гуфтам низо мекашам. Бо бо як кас дига гуфтак мегуфт, ҳамин каста гуфт, чика гуфт, иншоалло мешав, кӯдак танбал лечение ка. Хай охи ҳолата мебинам, зиқ мешам ака, даст покош меларза, меғела, рӯзи дароз намешиштагиай. Рӯзи дароз мешина, хӯрокашам хушрӯ нахӯрдеста чанд қашид. Фақат ови авқот мехӯра, саря шир мехӯра, пеши дом шир ме, шир даже харида наметавонам ака, гоҳи пул надорам ки шир бихарам. Хай намедонам, бо ини майдаки мина ира бо гуфтан лечение ки сараш калон шуда, бо иш намедонам чӣ кор кунам. Хай бо мардина дар болои сар боша, бо дига дига хай мардакам нест. Бо ӯ ам бод як ҷураша, як хештаворша, як ҳамкорша меомадак, ягон сумак пулш медод, рӯз мо намезгарондем. Ай рӯз ягон обучина ака ҳеҷ ка хонамо намеяд, ҳеҷ ка хабар мо намегира, намеган ки киҷо ди зангшон биза аввалпурсӣ ки хиёл мекунам пул мегӯй, мегӯям пул мегӯй, пул надорам, охи гап дарам пул нестай, пул намегӯм, зиқ шидам, занг мезанам, мегӯм гудакам касал шидай. Ҳамин хеле ҳамин ҳақиқати ҳаёт талхиш дар ҳамиае ки вақте ки дар пастӣ мезанӣ, баъд дунё дар назарат дигаргун мешавад, чунки дунёро аз паҳлӯи дигараш мебинӣ вақте дар пастӣ задӣ. Хоб, хай, чӣ карта дорем шумо? Дар видео чӣ карта мемонем? Як картаи эсхата дорум ака, ба номам, тамом, дига чӣ надорум. Ба як пенсагирии маъюбӣ ки дар ранге намешавам, ин пенсаи маъюбишона ҳамин эсхата дорум. Эсхататона рақамҳои телефоне ки дар ҳамун эсхата пайвастанд, рақами телефон ҳамонора қатъи, яъне ки як текст карда менависем номи банк, рақами ҳамун телефони дар ҳамун пайвастай ва ба номи ки оформить шудагиай. Агар видеои хайрияи маро дидагӣ бошен, агар чӣ гунае ки ҳамин одамо нависондагиан, номрошон дидагиен, албатта тамошо кардагиен. Рости гап, акай, нами мардакам дӯст намедошт ки занак телефон бигирам. Ман телефон надоштам, намефаҳмам телефони навна одам мефаҳмид, диги гирён када метонист, ба худо намефаҳмид, нами нобуд шида. Ягон барнома омад, дар шумо роӣ мекунам, ҳамин барномаи худмонам ҳамин хел ба мисли ҳамон мешавад. Дар ҳамин болои видеои мо навишта мешавад номрои картаи шумо, ному фамилиятон, ки ба номи кияй карта ва чӣ банк ҳастай, ва видеотон ба навбат мебурояд. Ҳар рӯзи ҷумъа мо видеоҳои хайриямон мебурояд. Мисол, хай, ака, одам бисёр ма сабт кардаистам, имрӯзам чанд кас ҳастанд, навбат хати буромадан мегирам, бо рӯзи буромадаш бо ма дар шумо хабар метиҳам, ссылкаи видеоро дар шумо роӣ мекунам. Ака, ҳазор раҳмат, худо баракат, худо хорат накунад, ба худо миннатдорам. Саломат бошед. Чӣ кор кунам, ака? Саломат бошед. Хай, ҳаракатша мо кардем, баракатша Аллоҳ, интизор мешавем. Ҳазор раҳмат, ака, худо баракатата, майли, худо нигаҳбонтон, раҳмат, акаҷон, миннатдорам. Хоб, зиқ нашед, худтона танҳо ҳис накунед, чунки ҳамеша бо мо Аллоҳ ҳаст. Салому алайкум. Раҳмат, ака, раҳмат, акаҷон, худо баракатон. Майли, хоб. Миннатдорам. Панотон ба Аллоҳ. Худо баракат.